Мбаппе ба Реал намегузарад. тамошобинони муҳтарам, мавсими трансферӣ рӯз то рӯз шавқовару ҷолибтар шуда истодааст. ташвикс ба шумо тамоми хабарҳои нав ва овозаро оиди трансфер ҷамъ карда пешниҳод мекунад. диққат хонумон ва ҷанобон, ба шумо гуфтаниам ки Килиан Мбаппе ба Реал намегузарад, ҳадди аққал дар мавсими трансферии тобистона. Флорентино Перес аллакай 300 миллион евроро сарф кард ва наметавонад тамоми буҷаи Реалро барои трансфер сарф кунад. ҳолон ки Реал фақат Маркос Лорентеро ба Атлетико ба маблағи 40 миллион евро фурӯхтаасту халос. Трансфери Хамес низ наздик аст, вале Наполи мехоҳад трансфери Хамесро рӯзи муаррифӣ шудани Сарри дар Ювентус монад. аз сабаби номаълум будани трансфери Гарет Бейл, Реал Мадрид трансфери Мбапперо ба соли 2020 гузошт. Реал қадами нахустинро аз ҷониби Мбаппе интизор аст, чунки намехоҳад робитаи худро бо ПСЖ вайрон кунад. чӣ хеле ки АС маълумот медиҳад, Перес буҷаи ПСЖро тасаввур кардан наметавонад, чунки соли 2017 Неймарро аз Барселона бо маблағи аз ҳад зиёд харид. ба гумонам Реал ин трансфери тобистонаи худро мебандад. Париж Сен-Жермен ба Неймар нарх гузошт. Ле Паризиен менависад ки ПСЖ Неймарро аз 300 миллион евро кам намефурӯшад. вале ки ин бозингарро бо чунин нарх мехарад? ба гумонам Барселонаро ки кайҳо мехост Неймарро баргардонад, ин нарх дар ҳайрат гузошт. вале ПСЖ барои трансфер метавонад бо ивази як бозингар ба маблағи 100 миллион евро розӣ шавад. Барселона барои ивазкунӣ метавонад Усмон Дембеле, Филип Каутиньо, Иван Ракитич ва Самуэл Умтитиро пешниҳод кунад. вале дар байн Реал Мадрид ҳам мехоҳад Неймарро бо 130 миллион евро ва як бозингар Хамес ё Бейл иваз кунад. Сарри Жоржиньоро харидан мехоҳад. ҳоло Ювентус кӯшиш карда истодааст ки Рабиоро аз ПСЖ, Погбаро аз Манчестер Юнайтед ва Триппеяро аз Тоттенхем харад. аммо Сарри, мураббии нави Ювентус, мехоҳад тезтар Жоржиньоро харад. Сарри дар Челси бозиро дар гирди полузащитник месохт. дар Наполи низ чунин буд. акнун мехоҳад дар Ювентус низ Жоржиньоро бинад. агенти Жоржиньо гуфт ки ӯ метавонад аз қафои Сарри ба Ювентус равад. ана чӣ маъно дорад? бозингари як мураббӣ. Манчестер Юнайтед барои трансфер ба Сулшер 120 миллион евро ҷудо кард. дар ҳақиқат ин маблағ на он қадар зиёд аст ва дар ҳолати зиёд буда метавонад ки агар Манчестер Юнайтед ягон бозингарашро фурӯшад. дар Манчестер Юнайтед мехоҳанд Погбаро фурӯшанд, чунки дигар роҳи пурқувватшавӣ надоранд. ба наздикӣ МЮ ба Кристал Пэлас барои Уан Бисако аз 50 то 60 миллион евро медиҳад. барои ин онҳо ҳадди аққал бояд як касро фурӯшанд. хушбахтона МЮ бо бозингари испании 31 сола Хуан Мата шартномаро давом дод, ки то соли 2020 амал мекунад. Ливерпул метавонад Каутиньоро баргардонад. як бозингари дигар метавонад ба хонааш баргардад. бо маълумоти Летен Спорт, Ливерпул мехоҳад Каутиньоро баргардонад. яке аз сабабҳои барнагаштани Каутиньо ба Ливерпул ин ба 12 миллион зиёд шудани маоши Каутиньо мебошад. сабаби дигар ин сархати зудамалу тезкори ҳуҷуми Ливерпул ки Юрген Клоп сохтааст аст. дар чунин ҳолат гузариши Каутиньо ба Челси ё Манчестер Юнайтед ки ба ин бозингар нигоҳи хуб доранд наздиктар аст. вале ба фикри ман Каутиньо ба Ливерпул чунин хиёнат намекунад. барои инро фаҳмидан ба мо танҳо вақт лозим аст. вале Барселона маблағ барои Рабио тайёр дорад. не, Рабио ба Барселона намегузарад. Рабио ва Барселона шартнома баста буданд ки ӯро ба маблағи 15 миллион евро мехаранд. дар ҳолати нахаридан Барселона ҳамчун компенсатсия ба Рабио маблағ медиҳад. ана агенте ки аз ҳаво пул ба даст меорад. аҳсан.